ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, яке аз варзишгарони машҳури Русия Мурад Мачаев ба варзишгари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов визв дода ӯро ба гӯштин даъват кард ва Самандар Муродов ин визви ӯро қабул кард. оиди чиз шаби гузашта ташкилоти Волник расман эълон карданд ки ин қуввозмоӣ баргузор мегардад. онҳо дар саҳифаи расмии худ навиштанд ки аз рӯи овоздиҳӣ рақиби Мурад Мачаев ҷангвари бебоғ ва ҷавони тоҷик ҷангвари ташкилоти UFC Самандар Муродов мешавад. ин рақобати шавқуваро интизор мешавем. рақобат рӯзи 10 июн дар шаҳри Москва баргузор мегардад, навиштааст саҳифаи расмии ташкилоти Волник. ҳамчунин худи Самандар Муродов ин хабарро тасдиқ карда чунин суханҳо навишт: ассалому алайкум ба ҳама дӯстон. ба ман пешниҳоди шавқувар шуд. рақобат бо қоидаҳои гӯштини озод. мо бо дастаи худ, бо бародарон ва мураббиҳои худ қарор баровардем ки дар ин чорабинӣ иштирок мекунем. чунки дар ояндаи наздик маълум нест ки кай ман дар назди мухлисони худ, бародарону ҳамватанон ва наздикони худ баромад мекунам. чунки ман интизори виза ва расман шартнома бо беҳтарин ташкилот дар ҷаҳон UFC-юм. кай боз чунин имконият пайдо мешавад ки ҳамаи шуморо дар Москва ҷамъ кунем. барои ҳамин рӯзи 10 июн ман шуморо бародаронам интизорум, навиштааст Муродов. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидем ин қуввозмоӣ бо қоидаҳои гӯштини озод мегузарад ва Самандар Муродов пеш аз оне ки дар UFC баромад карданро оғоз кунад, хост ки боз як маротибаи дигар дар Москва барои мухлисони тоҷики худ баромад кунад ва баъд роҳи худро дар UFC оғоз кунад. барои ҳамин дӯстон, биёед ҳама сарҷам рӯзи 10 июн Самандарро дастгирӣ мекунем, чунки дар ҳақиқат маълум нест ки кай боз мо ва шумо муҳрибаҳои ӯро аз пеш дида метавонем. мо боша ба Самандар муваффақият хоҳонем ва албатта ки ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. ҷангвари бебохти UFC Ҳамзат Чимаев боварӣ дорад ки чемпиони вазни миёна Исраил Адесанияро бе ягон зарба шикаст дода метавонад. Исраил рақиб надорад, ӯ танҳо бо ман ҷангида метавонад. ин муҳориба пули калон меорад. аз мухлисон пурсем ки оё онҳо муҳорибаи маро бо Адесания дидан мехоҳанд ё не. ман барои ӯ варианти хуб нестам. ҳама медонанд ки дар муҳориба зидди ман Адесания камарбанди худро аз даст медиҳад. аз ҳамин сабаб UFC ӯро эҳтиёт карда истоданд, чунки шахсеро ки худашон сохтанд аз даст додан намехоҳанд. ман ӯро бе ягон зарба ба қатл мерасонам ва таърихи ӯ ба анҷом мерасад. шояд ки ӯ барои UFC пули хуб меорад, аммо ман ҳам ба онҳо пули хуб меорам. Адесания ҳамаи зарбазанҳои вазни худро шикаст дод, аммо ман қотилам, ман гӯштингирам. дар байни ҷангвароне ки камарбанд надоранд, ман аз ҳама машҳуртарин ҷангварам. муҳориба бо ман мухлиси зиёд меорад, маблағи зиёд меорад. ҳама муҳорибаҳои маро интизоранд, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки айни замон Исраил Адесания рақиби таъиншуда надорад. ана оиди худи Ҳамзат Чимаев боша, пас аз рӯи овозаҳо UFC муҳорибаи ӯро зидди Камару Усман рӯзи 21 октябр дар Абудаби ташкил кардан мехоҳанд. дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаи мо шумо медонем, шаби гузашта сеюм варзишгар аз Тоҷикистон Муин Ғафуров бо беҳтарин ташкилоти ҷаҳон UFC шартнома баст ва акнун ӯро рӯзи 3 июн муҳориба зидди варзишгари амрикои Ҷон Кастанеда интизор аст. ҳозир боша барои шумо реаксияи якчанд шахсони машҳури тоҷикро дар шомил шудани Муин ба UFC омода кардем. марҳамат тамошо мекунем. Муҳаммад Наимов: машааллаҳ, табрик бародар Муин Ғафуров. Нурулло Алиев: дер боз сазовор будӣ. Кинг Фаррух: яке аз дурахшонтарин ҷангварони Тоҷикистон, Муин Тоҷик Ғафуров, аз 18 ғалаба 17 тоаш фавран аст. барор ба ту додар, навиштааст Фаррух. ва дӯстон, дар ҳақиқат
Муин Ғафуров ҷангори хеле дурахшон аст, ки қариб ҳамаи ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст ва мо боварӣ дорем, ки ӯ дар UFC низ истеъдоди худро нишон дода мухлисони UFC-ро ба ҳайрат меорад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.